дар ин рӯзҳои зимистон деҳаи навбунёди Сатор Раҷабови шаҳри Турсунзода дар оғӯши барфу сардии шадид аст. аммо сокинонаш мегӯянд дигар чунин сардиҳо барояшон мушкили ҷиддӣ эҷод намекунад, зеро пас аз солҳои интизорӣ мақомоти шаҳри Турсунзода ба манзилашон барқ кашиданд ва хонаҳояшон гарму рӯшан аст. Ман чанд сол буд ки свет набуд қишлоғимда. Мана шумо омадед, баъд қафош раиси шаҳр омад, мана моро чанд қа ёрдам дод. Свет буд ҳамин сол. Раҳмат шумо деям, раиси ҳоким деям, раиси шаҳр деям. ҳозир ҳама зимистонда бекори телевизор тамошо мекунам. Бо чи навгарияи Тоҷикистонда ҳаминам мебинем. Тамошо ҳама бохабар мешинем. як рӯз пас аз нашри гузориши озодӣ дар моҳи октябри соли гузашта аз мушкили надоштани хатҳои барқ дар деҳаи навбунёди Сатор Раҷабов раиси шаҳри Турсунзода бо дигар мақомоти масъул ба ҳузури сокинон омада ва дар пайи ҳалли мушкил мешаванд. мақомот дар 1.5 километр роҳ симчӯбҳои нави бетонӣ насб карда хатҳои барқро то деҳа кашиданд. сокинон ҳисобкунаки барқӣ насб карда ба ин хати барқ пайваст шуданд. муддат я моҳта ҳамаша свет пийтш оварда барқа. ҳозир ҳама хонада свет ҳаст. ҳоло дар ин деҳа мисли дигар деҳоти кишвар маҳдудияти барқ ҷорист, аммо дар аксари соатҳои шабонарӯз барқ доранд. қабл аз ин ҳатто барои иҷрои оддитарин кори барқӣ маҷбур мешуданд ба деҳаҳои наздиктарин муроҷиат кунанд. мактаббачагони деҳа зери шам дарс тайёр мекарданд. Телефона заряд тамом шуда, на бештава поён мерам. Заряд мерам, медонам ки дар ин деҳаи навбунёд ҳудуди 10 сол қабл ба 40 хонавода замин барои бунёди манзил дода буданд. ҳоло 10 манзил пурра барои зиндагӣ кардан омода шудааст. бархи сокинонаш аз солҳои аввали ҷудо кардани замин дар ин деҳа зиндагӣ мекарданд. сокинони дигар қитъаҳои замин бо иллати надоштани хати барқ ё умуман манзил бунёд накарданд ва ё манзилҳои нимасохташонро гузошта аз деҳа рафтанд. мақомоти шаҳри Турсунзода акси мушкили сокинони деҳаи навбунёди Сатор Раҷабов дар радиои Озодиро мусбат арзёбӣ ва дар кӯтоҳтарин муддат ба ин мушкили сокинони деҳа расидагӣ карданд.